Афандира зан шуда ки афанди да гуфта продукта нест, гуфта бирам хай магазин, бира майда чайда биёр, гуфта картошка пача ягон чи хона да ягон чи намонда, гуфта бира биёр, гуфта. Хай афанди гуфта майли, мерам ози меёрам. Биро май хона ай дар биро май берун биро май магазин рафти савда ай пеш ҳами я оина биро май оинаро ҳуч кай нигоҳ кай ҳам хел нигоҳ кай, гуфта ки акай хато гуфта боз так дар ҷош монда бирафта. Афанди духтари почоро нағз дида, хонашон омай, хонагиҳошон гуфта ки бирем, гуфта духтар почо да гуфта хостгорӣ кунем. Ба хонагиҳошон сини афанди гуфта ки ӯ почо то да духтар метаки. Баъд афанди гуфта ки ҳо, бирем, гуфта духтарша мета. Баъд гуфта ки чӣ хел, гуфта ки шумо бирем, гуфта 50% розия, гуфта. Баъд хонагиҳошон гуфта чӣ хел 50%? Охи ман розием ку, гуфта. Афанди дар рафтои гарм давида рафтеста. Бачаҳоам хел нигоҳ мекунанд, афанди дар рафтои гарм давида рафтеста, ҳайрон мешаванд. Баъд пеши афанди меянд. Афанди да мега, афанди, афанди, мега. Сояи танат ку, мега. Баъд афанди мегарда, мега ки аблава сирмон кард, мега, сояам ақабид, худам гирехтам, мега. Афанди гизала омад пеш ҷураш, ҷураш гуфта ҷура ҷура, гуфта ма зан ма, гуфта имшаб қатъи кавалерш қапидем, гуфта. Баъд ҷураш гуфта а ба фикрам ту ӯра куштӣ, гуфта. Баъд афанди гуфта не, накуштамшон, гуфта. Дара дарушон сахт зан, гуфта, пӯшидем, гуфта. Вохир кардам ки майво хафаям. Афанди сини арӯсаш гуфта ки ай вақте ки дидам, гуфта, шоҳ дар хоб, гуфта, 300 мегабайт медрояд.